Салом, салом, тамошобини азиз. Ин барномаи Ширин Нак аст ва ман Асалбо Амроапай Нозанин ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳем. Салом, тамошобинони азиз. Бале, имрӯз барои шумо як намуди навъи ширинии хело болаззатро омода мекунем. Номаш чӣ аст? Номаш ангушти бону, дамски пальчики. О, бу моза аст? Бале, омода мекунем ва маззаашам ва мебинӣ. Биёед оғоз мекунем. Бале. Чун ҳар вақта ба мо лозим мешавад бисквит, хокаи аз бисквит тайёр шуда, қаҳва ва чормағзи майда карда ва боз қаймоқ ва варёнка. Шири қиёмшуда. Бале. Корро аз чӣ оғоз мекунем? Аз бисквит. Мо бисквитро ба 3 қисм тақсим карда ва чун ҳар вақта қабати аввали бисквит бояд каме ғафстар бошад. Барои чӣ? Барои он ки ширинии мо мустаҳкам шавад. Аммо Хоб, шурӯъ мекунем аз крем. Ба дохили крем мо қаҳва илова мекунем каме. барои чӣ? Барои он ки таъмаш хело болаззат шавад. аз какао истифода мебурдем намешуд? Не, Асалҷон, аз какао истифода бурда намешавад. Какао крему шоколадӣ мекунад. Қаҳва намекунад? Не, қаҳва намекунад. Каме аз шири қиём шуда меандозем ва ҳамаи инро омехта мекунем. агар инро омехта накунем намешавад? Не, барои чӣ? барои он ки қаҳва ва шири қиём шуда маззаи креми тайёр кардаамонро хеле болаззат мекунад. шумо инро аз куҷо ёд гирифтед? дар ширкати шоколате мо аз ин намуд ширинӣ ҳар рӯз омода мекунем. барои чӣ омода мекунед? барои муштариён. онҳо чӣ кор мекунанд? онҳо мехаранд. баъд чӣ кор мекунанд? баъд Тайёр истифода мебаранд. Не, ба меҳмонӣ мераванд. ба маҳракаҳояшон мебаранд. барои чӣ ба меҳмонӣ мераванд? намедонам. онҳоро даъват карда бошанд ё ин ки худашон мераванд? Не, Асалҷон, даъват мекунанд, баъд ба меҳмонӣ меравӣ. агар даъват накунанд мумкин нест? Не, барои чӣ? барои он ки ҳозир ҳама кор мекунад. То даъват накунанд аз рӯи одоб нест. яъне гуфтеният ман дигар ба ин ҷо наоям? Не, чаро меоӣ? мо то даъват мекунем. хоб, креми мо тайёр шуд. аз крем истифода мебарем. тамошобини азиз, бо диққат бошед чунки апаи Нозанин омода карда истоданд. биёед ман ҳам ба шумо кӯмак медиҳам. ту ба ман чӣ кӯмак карда метавонӣ? метавонам торт рост кунам, метавонам хӯрам. майраш, ҳамин ки тайёр шуд, барои кӯмак туро файрод мекунам. ягон кӯмаки мевагӣ нест? яъне чиро дар назар дорӣ? яъне ман метавонам мева тоза кунам. ирӯз барои шириниамон мевагӣ лозим нест. барои ширинӣ лозим нест, барои асал лозим аст ку? ин тавр, майлаш гирифта хӯрдан гир. чӣ хӯрам? мевагӣ? ҳама мумкин? бале. ҷанг намекунем? не. тамошобини азиз, шумо шунидед, апаи Нозанин маро ҷанг намекунанд. хоб, қабати дуюми бисквитро ба болояш мегузорем. хоб, қабати дуюмро низ ҳамин гуна мепӯшонем. баъд мехӯрем? Не, аввал қабати сеюмро мепӯшонем, баъд мехӯрем. бале. биёед бо мева ягон ороишон медиҳем. намешавад бо мева ороиш дода.
барои чӣ? барои он ки таъми ин ширинӣ бо қаҳва аст. Қаҳва бо мева намешавад. бемаза мешавад? бале. фаҳмо. қабати охиронро мегирем. ана вақти хӯрдан омад. ҳоло не. барои чӣ? гуфтаи қабати сеюмро мепӯшонем мехӯрем ку. омода нашудааст ку? оғо омода аст ку? Не ҳоло. ман набинед омода аст. агар то пагоҳ омода нашавад чӣ? омода мешавад. баъд ман гӯшна мемонам. дар ҷои шумо ба кӯдакон ягон чиз намедиҳанд? медиҳем. чӣ медиҳед? ширинӣ. барои чӣ ба ман намедиҳед? ҳоло тайёр нашудааст. майлаш. биёед ман ҳам ба шумо кӯмак кунам. ма. раҳмат. гир. ман дидед боз мегӯяд ки асал наметавонад. метавонад. мана дидед? ой. ана. офарин. тонистам а? бале. бисёр зебо тонистӣ. бале. ман ба муштариён ҳамин хел торт карда медиҳам. ба ҷои шумо. майлаш. хоб. ана ҳамин гуна гирдҳояшро. биёед гирдаашро пӯшонем. мекунам. зебо мекунам гирдаашро. зебогиро бинед а? зебогиро бин. он қадар зебо шуде. бисёр ҳам. ман хеле кондитеризор мешавам а? ҳа. ками дигар асал ҳам қаннод мешавад. ман аллакай шудаам. ман метавонам ку? хоб. меравам ба ҷои шумо торт карда ба муштариён медиҳам. мегӯям ки апай нозанин кардам. агар безеб бошад чӣ? ҳеҷ гап не. мегӯям ки апай нозанин карданд ва охирашро худтон ҳал мекунанд. хеле ҳам бомаза мекунам. бовар кунед апай нозанин. як бор месанҷем. ман ҳозир кардам ку. бомаза аст ку. кремаш хеле ҳам бомаза аст. чун ҳар вақта мо шириниямонро дар яхдон мегузорем. биёед ман мебарам. марҳамат. ман ҳам дар дунёш шинам. не. тамом. дар бараш мешинам. ана ширинии мо хунукак шуда омад. бале. шириниямонро хунук кардем то ин ки буриданаш осон шавад. хоб шурӯъ мекунем ба қисми ороиш. қисми ороиш. хоб. ба мо чӣ лозим мешавад? ба мо хокай бисквит лозим аст. аз болояш бо жиле карамелӣ ороиш медиҳем. аз карамел истифода мебарем. жиле карамелӣ. ин жилеро аз куҷо гирифтам мумкин? дар мағозаҳои шаҳр мефурӯшанд.
ва боз бо жилеи сафед акнун бо чӯбчаи махсус ороиш медиҳем. ана ҳамин гуна ороиш медиҳем. Тамом. шурӯъ мекунем ба қисми буридан. вақте ки мебурем ва баъд аз чормағзи майда кардаамон истифода мебарем. Ба чанд қисм ҷудо мекунем? мисли ҳар вақта ба 8 қисм. аммо агар 6 қисм кунем намешавад? мешавад, лекин қисмҳояш калон калон мешавад. ҳеҷ гап неку. ана тамом. хоб ба табақчаҳо мегирем. хоб ана акнун мечашем? бале мечашем. тамом. хеле ҳам бомаза. маъқул шуд. бале. модарони азиз ба шумо тавсия медиҳам ки барои фарзандонатон омода кунед. агар омода карда натавонед аз ширкати шоколате харидорӣ намоед. ҳоло бошад мо ба шумо хайри хуш мекунем то барномаҳои оянда. хайр.